ما باید چیکار کنیم؟ ما باید مثل مردم قرغیز انقلاب کرد. انقلابی که آنها کردن چی ما نمیتونیم کردن. ما چی با نمیتونیم. ما باید بخیزیم سرجمانه از بدخشان، از خوجند، از قرغان تپه، از کلوب، از هر یک گوشه دیار عزیزمان باید ما بخیزیم. زن و کودکمون، مسافرمون، پیرامون همه باید بخیزه. همه باید بیرق برداره. همه باید بر زیر این ظالم، این اویله دیکتاتور حرامخور ما باید دفاع کنیم. نه نگاه کنید خودتون نگاه کنید که ما در چه حالیم. ما باید از حقوق خودمون دفاع کنیم، وطن خودمون را از این ظالم کافر اویلوی دیکتاتوری ما نجات بدیم. خودمون بخیزن مردم بخیزن دفاع کنین. فقط دفاع کنین. انقلاب با پیش. салом алейкум ба халқи тоҷик. ма амиқа гап доштем ки ҳамин мо мешинем шишта гап зада ҳамин группаи 24 ислоҳ тв занг мезанем. ғайҳо худоя шукр иқа одамо бедор шудиян занг мезанем ку зайнитем моҳо шикати наметонид ҳамин чи дромада гап зада қатшон боракалло ҳамин гурӯҳода. ҳамин лично ма медонам ки бисёри ҳамин мо бачаҳо ягон гурӯҳда нестем. не ки мо ай чӣ метарсем ҳамин одамои пир мондияна ҳамин одамои падаромон модаромон ки ҳамин мебироен яды чоплусшо ки ҳамин интернета мега ки мефоратна ки ҳамун ҷанги 92 боша ҷанги 90 чанд боша. а бача охи чӣ хели ҷанги 92 93 ҳама қамилатода ҷанг меша. ма инам дар шумо гаранти метим ку ягонтад натарсе и ҷанги 92 дига намеша ки халқ мобайни халқ да тоҷики хича киша. мо ҳамаи мо бояд наоборот против кием? Против давлатем, против инами қонунои давлате ки инами қонуна барои камбағалай барои ваё нестай қонун. мо против ҷаноби олӣ меган ку нем президент неми раҳмонов против оилаи ваёем. мо против давлати худмон нестем. мо против тоҷики мо худмон нестем. мо тоҷикон ҳамамон мо барои ҳамдигар барои миллати худмон мекунем ки инами рӯзи моя фарзандоемон абина амардак и даф кунен и гапои ӯ чоплусое гӯш накунен. 92 мефоратуна 90 чанд чӣ хели 90 чанд ӯ хели дигар намешава. ай мо ҳамамон хестем ина митинг кардем ҳам хестем ку ҳам пеши дари ина милисахонаё мегирем пеши дари прокуратура. мо халқи қа бисёр реме ба худоя фикр кунен. ягон кас даш ягон чи намеша ҳам яды кас мира кунем ма розием ки ман бирам ку не ки ӯ хели 90 намешава. ман боварӣ дорум ӯ 90 дига буд ӯ ҷанги дига буд. ҳушёр шавем мардум. барои тоҷик миллат мо ҳамамон бародарем. ҳамамон бояд мо дружни шавем. ина бо як бор дига мегум чи помирием мо чи кулобием чи дигар инами чием душанбегием. ман худам бачаи душанбеем. не ки мо бояд ҳама каса дружна шавем. мо ҳама тоҷику як ситм шавем. хеле дигар 90 намешава. дар панои аллоҳ бошем бародаро. ту барои миллат нодаркори раҳмонов ту мардум интихоб накардааст. ту фақат ба зулм ту омадагӣ ин сари қудрат раҳмонов. ту агар мардак боши раҳмонов ту ҳамон последний ҳамон овоз гирифти ту гуфти ки мардум барои ман овоз дод ки роғун ба шуда мардум барои ман овоз дод гуфти. барои роғун барои ту овоз додагӣ бошад давай ту ҳам мард шав вручат кун светете раҳмонов. ту номарди ту раҳмонов наметавони ту ҳамон оилаи худат карди ғорат карди хурди кашондаисти раҳмонов. истеъфо барои ту мо намехоҳем. ту бои хоҳем барои мо лозим нест. гов раҳмонов давай бародаро сиҳат саломат шавед. аммо мо як ҷамъ шавем як муш шавем бародаро хезем иншоаллоҳ ғалаба ани мо бародаро саломат шавед.